владимир жириновский раиси ҳизби либерал демократ имрӯз ҳамроҳ бо як гурӯҳ вакилони думаи давлатии русия ба душанбе омад. муҳаммад ато султонов сухангӯи маҷлиси намояндагони палатаи поёнии парлумони тоҷикистон рӯзи 31 октябр дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт жириновский ва ҳамроҳони ӯро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе абдуҷаббор азизӣ муовини раиси маҷлис ва олимҷон салимзода раиси кумитаи муносибатҳои байналмилалии парлумон пешвоз гирифтанд. ба гуфтаи султонов қарор аст имрӯз вакилони думаи давлатии русия бо раҳбарии жириновский ба қалъаи исор шаҳри шаҳринав ва турсунзода бираванд. дар ин сафар ба вакилони рус дастовардҳои кишоварзони тоҷик аз ҷумла боғи ангушзорро дар турсунзода нишон хоҳанд дод. муҳаммад ато султонов гуфт қарор аст пагоҳ 1 ноябр жириновский бо шукурҷон зуҳуров раиси маҷлиси намояндагон ва сироҷиддин муҳриддин вазири корҳои хориҷӣ дидору мулоқот хоҳад кард. дар идома вохӯрии жириновский ва дигар вакилон бо донишҷӯёни донишгоҳи славянии муштараки тоҷикистону русия дар назар аст. пасон меҳмонон аз бозори меҳригони пойтахт, музеи миллӣ ва кохи наврӯз дидан хоҳанд кард.